Раҳим Продакшн. Биё, брачка, биё. Шоя, баъд биён, ҳамин шофи ҳақтона метия. Занак! Э, занак! Омаден, марда? Ҷамон, брачка. Чизои гуфтагӣ ма оварден? Ҳама чиза овардам, ина. Усуби. Ина ҳама чизи гуфтагӣ та блок хати. Ина дастархон, ина чоқ, ҳама чи блок хати. Ина. Ина сумка барои пулам намеғинҷа, ина баҳоната наё, ина се, чор, панҷ намуд ина чизо хаяду та буруз гирифтам, ина то халат, халат. Киси гуфтагӣ ма оварди, а? О, она духтара, ҳама намуд чо. Бача, шумо добре? Шофёр пула метия, бидав. Шофёр бигиред. О, шофёр метия, ам берин да буки раис гуфта. Сатми то метия, брез ина датм дол кинем, брен. Гап нест. Халати гуфтагӣ мам гирифти, не? О, ина, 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 ина халат, ина халат чизо гуфтагӣ та ҳама чиз гирифтам. Ина духтаро да ҳама чиза гирифтам, ина чизе дако, ина гудако да ҳама чиза гирифтам, ина. Бо чина, ина, ина халати гуфтаг, ина зана, ина чени чох хидат. Оши чо, ина чизе гуфти, ина оши ҷоно. Ягон камбудӣ дар хона намо. Ина гуфти ки на сексия хона тангай. Ду та се хонагат гирифтам. Я панҷ хонагат гирифтам. Дар центри шаҳр гуфти панҷ хонага, ина панҷ хонагатам гирифтам. Бо нозу бозор кардӣ ки ҳавлим бигӣ. Ина замини кишоди кишура гирифтам, ина хай хона шу қавай нест, чапа мекунам. Як рӯза уже схема проектора кашидем. Як чор этажа, чорта боло, чорта боло, болоша пони ҷои детский барои кӯдако, ана ништак, подвало ҳама қатӣ мекунам, метем. Ягон камбудӣ намо. Бир айда друн моне. Оват, айда друн. Хай пулиш додагия. Хотара тамошо кардӣ, агарото шадӣ, чӣ агароткорӣ карда. Хай мардам меҳнат карда, сун дар кор шуда, ина хона дара, хай гирифтам та. Мақсад ки ана занак ҳама ина хона дара гирифтем. Сексия ҳаст, ҳавлӣ ҳаст, ягон камбудӣ нест. Будуром, иҷа будуром, ман та заминоира бояд нишон бутам. Анам хел. Ина Ман медонӣ чӣ кор кардам, чӣ фикр кардам? Ана иҷара хушрӯ ами симент кунем ҳамаша, ай тарафам хона кунем, ку беҳтарин мешавад. Э, ҳамаша мекунам. Э, ту дар кор шава, ина ина ҳавлӣ қати мурғи чирғи ба ҳама арҷон гуфтум, э, чанд қе дар кор, ина ман бигӣ гуфтум хонаро холӣ ки мурғоша даже набуд, на ҳезумошам даже мондуд. Чизе маъқулай занакҷон ку мекуна. Э, бугӯй 100 этажа, 100 этажат месӯзум. Не ки занак ҳамин ёду да ҳаст, а? Чӣ, марда? Мегуфтум ки занак охи мақсад ман зурум мераса, охи зурум мераса, мегуфтӣ ки хай ҳама шароити маро аввал таъмин кӣ, баъд фикри дигаша бикӯ. Ҳама хе буд, ана рӯзеш омада ки ҳама шароита муҳайё кардам, ягон камбудӣ ҳастай? Не, марда. Хӯрду хӯрокат 100%. Вот такой. Вот такой. Як ҷигар тахирам. Сари либос. Бо пашка пашка. Дона ягон бо чиз меёрум. Хӯрока, либоса, ҳама намуд блок қати, а? Хона пашка пашка документша даномад кардам. Ягон камбудӣ надорум. Вақти ӯ расида, занаҷон, ки ман ба боварӣ комил гуфта метавонам дар ту ки да як занаки дигара хӯрондану пӯшондану нигоҳбин кардан боз ӯ мераса. Мақсад ҳамин як фикршакӣ. Ма гуфтам ку ҳоле бесак тоқат кун, сабр кун, ҳами рӯзоро, ҳами гапора ку худаш мега гуфта будам. Ма меёра ма фикр карда будам. Ма мардакум. Ма барвақт ёра фикр кардам. Ҳами зурум да ҳами як дига шава дисята хаяками як дига бошад, ба мераса зурум. Мардакҷон, ма ира фикр кардам. Хӯрондану пӯшондан ҳамаш да зурум мераса. Я зани дигара нигоҳбин кардан гаранти қати ба бовари комил метавонам бугӯм ки ман авзаш мебурам. О, ман розиам, мардакҷон. Розӣ ту? Ман розиам. Дар занак ҷон, ана занак. Э, ту биҳиштӣ занаки, бовар кун. Зани биҳиштӣ мегӯяд ки занаки ба хоҳиши худат охи. Ман фикр кардам. Кайда мебинем кора? Кай мебинӣ? Бигин гуфта. Кайда мебинӣ ба кора? Шумо розӣ, ман розӣ. Ҳозир рафт телефон мекунам, ҷошда ҳал мекунам. Ҳозир ҳал меша ку? Ма барвақт. Гап не, занаҷон, ин кора кини ку ма ина тоқи ба ҳаво да мепартум. Розӣ Ман розиам, мардакҷон, ман розиам. Чӣ хеле мекунем? Кайда мешаӣ? Охи, мардакҷон, аввал ки шароит надоштем, чӣ хеле рум нашида шумо гап задандаву вай карданда рум нашидак да. Чӣ хеле. Ана муда хай ҳози ки шароит дорем, худоро шукр. Ҳастай, ҳамаш ҳастай. Ана боша, ман ҳози очамда занг мезанам, ай пага кати худмон зиндагӣ мекунам. Чӣ? Ҳазор раҳмат баи мардуми Кӯлоб, баи меҳмондорӣ, баи нӯшу неъматаш. Ман ҳами мардуми Кӯлобда гап надорам, да ин нӯшу неъматшонда вообще. Мана сара нигоҳ кун. Оли ман кор. А бача дам природа ҳавои тоза, дам боғроғ я природа я селфи кунем. Мана нигоҳ яла ота бирма ку. Яла ота бирма ку. Ай гап неста. Я бача. А ту чӣ қадар чиндеси чизора? Охи ҳози ман ёра мегирам мебарам. Э Сайёра. Ай худам худам бурдан чӣ ман дора? Ой, ҳами хурутоваи Кӯлоба нахӯрдӣ? А бача чӣ хел нахӯрдӣ? Ҳамеша шакароваша нахӯрдӣ? Хӯрдем. Барои ҳамин ман ёра мебарам Душанбе, ки Душанбе дар хеле чизо неста. Мебарам авқот мекунам, дута дута хӯрдан мегирам. Инам тари пир ай Душанбе да неким ранги ин неста. Барои чӣ? Ин бедору ай бедору. Бу шаби уже даст бӯи пиёз мегирад. Ба ман барои аввал чиндесам. Ҳагане бичӣ? Медонӣ чӣ? Ту ин тари гуфтӣ ман як чиз дига дадум за. Чӣ? Хати чиндам бигӣ, ай тани морам чиндам бигӣ. Зараҷон, ча биё. Биё, худат худат бичӣ. Хай Сараҷон як хизмат кун. Мо не пиёзча чиндан гирам, биё мо он тарафи кӯрем ба худои. Худо ҳамонам мегӯ. Я ай тани морам кам кам бичӣ Сараҷон. Ман ман нешам хаб. Ҳайф нашав. Мо мерем я адил гирам як чи дадум за, ман як чи бояд ман як чи бигирим ай ҷа рафте. Рафте. Ҳазор раҳмат ба ин мардуми Хатлонзамин, ба ин нӯшу неъматшоне. Ана як таши. Чӣ кунем? Якта чорта дига да мошин. Зараҷонам я шувакет гера биги дар дакада биё. Да боле усветкои бурда мондагим ягон чӣ намонде охи? Намоне, намоне. Биёмада дар кора. Э, пакет бозӣ. Баъд мефаҳмам чӣ кор мекунӣ. Та ҷо ақлат мегира? Оли гӯш ки ишам пир кунам ба. Оли дай ман ҳамина пир кунам ба ман дар ту гав мезанам амаша. Ана. Ана ишам пир кун. Ана саволта бите. Анҷа як дам беғамза ай пакет пир кунам монда шидам. Хай ку нақл ки хай чӣ кор мекунӣ? Уҷода чанд пакет бурдӣ? Бо иёра чӣ кор мекунӣ? Айн пакетора? Тура фаҳмиши томан сиз бидай Зараҷон. Чӣ ба? Ҳами рӯзе вилояти Хатлон омадем, шаҳри бостони Кӯлоб. Нон, намак, авқотҳои таомҳои миллиша болаззат чашидем. Чӣ гуфтӣ? Беҳад болаззат. Ана беҳтарин, беҳтарин. Алаф гул гиёҳош мисол бигирем зелена чака фалонош чиста хонагӣ тоза маъқул шид гуфт. Ҳар яктатон 2 килои 3 килои банча банча алафора қаттон сабой гирифтен. Гирифтен. Ана ай ҳама бисёр мада медонӣ чӣ маъқул шид? Чӣ? Боду ҳавои шаҳри Кӯлоб мада ганда маъқул шид. Ана мехе ман хостагӣ ман бояд бибарам анамия. Охи э хоштами ту девонаи чӣ? Бо чӣ дикор? Бо чӣ? Ранги гудако и сес рафта наги швак кати бозӣ накун. И боду ҳавои тозаи ҳамиҷара нафас гир, баъд равем охи дар қафои раҳмон шем. Яъне ки ту мегӯӣ ки ман бо даҳои ҳамҷа маъқула чиқир чиқир нафас бикашем ба бихезем бирем. Ту девона охи ин ҳамин рӯз ки мо Душанбе рафтестем, о иҷада чиқир чиқир нафас мекашем. Ба ман дар оҷа и боду ҳаворо бо ёд мекунам. Ту намедонӣ ман дар ҳамин шуваке чӣ кор кардистам? Не охи ба худо. Ман дар ин шуваке ку боду ҳавои Кӯлобҷона ҷамъ карда Душанбе бурдестам. Чӣ? Анам хел бипар. Бипар. Анам хел. Ҳами думотаҷон, шумо мана хато нафаҳмед. Дар бача бумру фаҳмиди як бача букуш. Ана иш барои ҳафтахтагӣ. Ана вайш барои Дига мезанам ман. Ту баланд гап за. 1 2 3. Сайёраҷон. Лабай. Ма як як Адана Додан шуд, я додан. Эйш. Эйш. Ка.